ба диққати ҳамаи шумо ҳамватанони азиз мерасонам, ки вақтҳои охир дар роҳҳои Русия Украина, Русия Беларусия, Русия Қазоқистон ва дигар роҳҳои байни шаҳрҳои Русия бисёр муҳоҷирон бинобар сабаби садамаҳои нақлиётӣ дар ғарибӣ ҷон медиҳанд. таҳлилҳо муайян карданд, ки сабаби бештари ҳамин садамаҳо ин аст, ки роҳ дароз аст, ронандаҳо монда мешаванд ва онҳоро дар роҳ хоб мебарад. шабакаи мо тасмим гирифт, ки ба хотири сиҳатӣ ва саломатии ҳамватанони азизамон якчанд маслиҳатҳоро пешкашатон намояд. шумо ҳам тамошобинони азиз мисли ҳамеша ғамхор бошед. ҳатман маслиҳату пешниҳодҳои худро дар комментария бинависед, чунки навиштаҳои шумо барои мо бисёр гаронбаҳоянд. акнун якчанд нишонаҳои тасдиқшуда, ки ронанда аниқ дар сари рул хоб аст. шумо фаҳмидед, ки аллакай чанд бор мижа зада истодаед, яъне маргат карда истодаед. дар ҳолатҳои ҳушёр будан инсон мижа заданҳояшро аҳамият намедиҳад, чунки он бисёр бо як суръати тез анҷом дода мешавад. вақте ки шумо бо суръати паст мижа заданҳоятонро ҳис мекунед, дониста бошед, ки саратон дигар шуморо гӯш кардан намехоҳад ва ҳар ҳолат метавонад шуморо хоб барад. барои ҳамин зуд дар як тарафи роҳ истед ва каме дам гиред. фиреби чашм. дар ин ҳолат ронанда наметавонад зуд муайян кунад, ки чиро ӯ дар пеши худ мебинад. гоҳе ягон фигураҳои ношинос, гоҳе сутун ва ё ягон соя мебинад. аз дур дар назар дигар чиз метобад, вале пас аз наздик шудан мебинад, ки тамоман дигар чиз аст ва ё ин ки тамоман ягон чиз нест. инро мегӯянд паграничная стадия, яъне марҳилаи сарҳадӣ. чашмон кушода асту, вале мағзи сар наметавонад муайян кунад хабарҳои ба воситаи чашм гирифтаашро, чунки мағзи сар аллакай хоб аст. дар ин ҳолат шумо аллакай дер карда истодаед. худо нишон надиҳад, ҳар лаҳза ҳар чӣ шуданаш мумкин. зуд як тарафи роҳ истед ва каме дам гиред. Ты спишь, что ли? Ты что, засыпаешься, что ли? СС-23. СС-23, 10-й регион, Канария? Да, в Канаре. Засыпаешь, что ли? Да, отвлекся. тамбалӣ барои кор фармудани мағзи сар. ин чӣ маъно дорад? мусофирон метавонанд рафтори ронандаро мушоҳида кунанд ва агар пай баранд, ки ронандаро хоб бурда истодааст, ҳатман ки ба ӯ мегӯянд: эй ронанда, шуморо хоб бурда истодааст. ва чун ҳамеша бисёри ронандаҳо инро рад мекунанд ва мегӯянд, ки не, ҳамааш хуб аст. Дядя Вов, ну что, ты не устал, может тебя сменить? Я не устал, но дорога в Тульской области оставляет желать лучшего. Вообще, честно говоря, я уже немножко спать. Сейчас, Поменяемся, может? да, минут через 15. Дядя Петя, ты дурак? шумо метавонед барои аниқ кардан, ки ронандаро хоб бурда истодааст ё не, ба ӯ якчанд саволҳоеро бидиҳед, ки ҷавоб доданаш фикр карданро талаб кунад. мисол аз ӯ бипурсед, ки мо дар куҷо расидем, ё ин ки мо ҳоло кадом маҳалларо гузаштем, то расиданамон чанд қадар вақт мондааст, ё ин ки чанд километр мондааст ва ҳатман ҷавобашро аҳамият диҳед. агар ҷавобҳо дар назаратон бисёр оддӣ ва нокифоя бошад, пас инро мегӯянд тамбалӣ барои кор фармудани мағзи сар. дар ин ҳолат ронанда албатта ки хоб дорад. аз ӯ ҳатман талаб кунед, ки мошинро як тарафи роҳ манъ кунад ва каме дам гирад. агар ҷавобҳояш қаноатбахш бошад, яъне ронанда ҳушёр бошад, пас шумо низ кӯшиш кунед бо ронанда дар ягон масъалаи баҳснок суҳбат кунед. фарқ надорад чӣ масъала ҳаст, бигзор дар бораи кайҳон бошад ва ё дар бораи мошин.
дар вақти баҳс кардан ҳеҷ касро хоб намебарад ва ин садсолаҳо пеш тасдиқ шудааст. дониста бошед ки баробари суст шудани кори мағзи сар тарс низ дар дилатон кам мешавад, чунки он вақт мағзи сари шумо барои тарсидан вақти фикр кардан надорад. шумо бошед хоб буданатонро фаҳмида истодаед, вале тарс нест. дӯстони азиз, барои пеш аз сафар баромадан аввал ин ки ба сери хоб кунед, то ин ки заряди шумо ба 100% пур бошад ва пас аз он метавонед ба сафар бароед. агар ин маслиҳатҳои мо ба шумо маъқул шуда бошад, ҳатман лайк гузоред ва обуна шуданро низ фаромӯш насозед. мо бошем аз ин кори шумо хурсанд шуда ҳамчунин наворҳои маслиҳатомезро зиёдтар тайёр менамоем. орзуи ҳамешагии мо солими тану ҷони шумост. Имеющиеся там проблемы. В ходе рассмотрения международной тематики мы подтвердили близость и совпадение наших подходов, прежде всего в том, что касается необходимости уважения международного права, центральной роли Организации Объединенных Наций, самобытности народов, их права самостоятельно определять свою судьбу и, конечно же, мы разделяем необходимость коллективного поиска ответов на глобальные вызовы современности, избегая односторонних действий. Мы отметили позитивный опыт нашего сотрудничества в ООН, на других международных площадках и договорились тесно продолжать взаимодействовать в различных форматах. По африканской проблематике у нас единое мнение, что те проблемы, которые сейчас проявляются и в Сахаро-Сахельском регионе, и в Ливии, а если брать более широкий регион Ближнего Востока, то и в Сирии, и в Ираке. Все эти проблемы сейчас, это уже ясно, имеют общий корень. Это угроза, которую представляет собой международный терроризм и его различные отряды, будь то Боко Харам, Аш-Шабаб, Исламское государство и Аль-Каида. И у нас общая и твердая позиция, которая защищает взаимодействие двойных стандартов в подходах к борьбе с терроризмом. Необходимости сконцентрироваться на задаче объединения усилий всех государств для искоренения терроризма. А это, кстати, важно для успеха усилий по Турик.